инчунин дар ин феҳрист донишгоҳҳои давлатии омӯзгории Русия низ вақте ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон омадан мерасӣ, вақте ки синни солат ба даъваткунира рақиб раса 18 сола, яъне ки Шиди Алакай. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист-TJ. Тамошобинони азизу гиромӣ қадр, ҳатман дар видео якта лайк монен ва бо диққат то охирша тамошо кунед. Як нафара барои шумо тавсия метиҳам, агар нафарҳое ки ягон саволи ҳуқуқӣ дошта бошед оид ба масъалаҳои муҳоҷиратӣ ё ягон саволҳои ҳуқуқии дигар, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp да бинависонед ва онлайн консултатсия мегиред. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзаро шурӯъ мекунем. Бо диққат бошед. Як огоҳинома ба донишгоҳҳои Федератсияи Русия дар мавриди санҷиши дониши муҳоҷирон. Дар Федератсияи Русия онҳое ки довталаби гирифтани патент, иҷозатномаи иқомати доимӣ ва ё муваққатӣ мебошанд, аз забони русӣ ҳуқуқ ва таърихи кишвар имтиҳон месупоранд. Мақомоти назорати бахши маорифи Русия ба 8 донишгоҳ дар бораи имтиҳонҳои муҳоҷирон огоҳинома фиристодааст. Яъне барои гирифтани патент, барои гирифтани ҳуҷҷат барои иқомати муваққатӣ ё ки доимӣ, хостан ки аз ҷониби Федератсияи Русия дар вақти супоридани имтиҳон назорат пурзуртар карда шавад. Барои донистани ҳуқуқ ва донистани фарҳанги Федератсияи Русия ram низ дар ҳолати супоридани имтиҳонҳо хостан ки назорат кунанд. Чунки дар чанд қа пеш ба назар бигирем, тақрибан як моҳ пеш як информатсия баромадагӣ буд. Як нафар вақте ки мисол ба Федератсияи Русия сафар мекунад, бояд ҳатмӣ мебошад ва уҳдадор мебошад ки фарҳанги Русияро асқит кунад ва забони Русия низ бидонад, баъдан аз пайи кору фаъолият шавад, аз пайи қабули ҳуҷҷатҳои худ шавад. Хоб, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Ширкати Шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. Инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, доруҳо барои зиёд кардани вазни худ ва кам кардани вазни худ. ҳатман муроҷиат кунед. Як кас намисонда: ассалому алайкум бародар, даъваткунӣ ба хизмат тамом шуда ё ин ки не? Даъваткунӣ ба хизмат тамом нашуда, оиди кай тамом шуданаш, чанд фоиз шуданаш? Худованд хоҳад, пагар ё рӯз дигар видео мекунем ва ҳамашам мефаҳмонем. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, созен хубен, як савол доштам. Вақте ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон омадан мерасӣ, дар ҳолате ки агар омади синни солот ба хизмат гузаштагӣ бошад, мисол даъват мешавад ё ин ки не? Вақте ки синни солот аз даъват ба хизмат гузашта бошад, бародари азиз, даъват намешавад. Худат ба саволи худат ҷавоб гардонидӣ. Як кас нависонда: ассалому алайкум ака, патент регистратсия дошта бошӣ, як ҳафта сроки гузашта бошад, хонаравида визат маҳкам мешавад ё ин ки не? Агар ки як рӯз срокшон гузашта бошад ва дар ҳолате ки дастгирӣ кунанд, бале, ҳуқуқ доранд ки запрет кунанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум бародар, агар яка писар бошӣ, 25 сола дар Тоҷикистон, вайни билет медиҳанд ё ки справкаи якаписарӣ, чанд солае ки набошӣ, вақте ки синни солат ба даъваткунира рақиб раса 18 сола, яъне ки Шиди Алакай, дар ҳолати якаписар будан, бале, ба ту ҳуҷҷат метиҳанд, агар ки муроҷиат кунӣ. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ростае ки аблава солона шидай, илтимос ҷавоб медодем. Аблававу даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ солона шидагӣ нестай ва ин чиза бисёри шумо худтон нотуурӣ мефаҳмед. Мисол вақте ки призов нестай, агар ягонтаи шуморо даъват кунанд, ба комиссарияти ҳарбӣ ҳозир кишиден, ин маънои уро надорад ки шуморо ҳозир сафарбар мекунанд ба хизмат. Вақти призов набудан, агар ки шаҳрванда ба комиссарияти ҳарбӣ даъват кунанд, ин маънои уро дорад ки шахсияти ҳамин шаҳрванда муайян мекунанд. Оё ҳамин шаҳрванд ба хизмат даъват шавад ё ин ки не? Агар ки мисол аз даъват ба хизмат озод бошад, ба қайдаш мегиранд ва дар ҳолати призов сар шидан ба номаш повистка равон намекунанд. Агар ки барои хизмат ягон мақсад причинаe надошта бошад ки озод шавад, урам низ ба қайд мегиранд, призов ки сар шид, повистка равон мекунанд. Ҳамин чизоро шумо нотуурӣ нафаҳмед ва нагӯед ки даъваткунӣ ба хизмат як сола шидагӣ. Хоб, тамошобинони азизу гиромӣ қадр, то барномаҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. renderforce.com